матои сурх бо гулҳои тилоранг, пироҳане барои арӯсе ки то чанд рӯзи дигар ба бар мекунад. дузандаҳаш ҳам мард аст. умарҷон гадоев баъди маъюб шудани пойҳояш дар хонааш дукони дузандагӣ боз кард. дар деҳаи мирзо турсунзодаи ноҳияи абдурахмони ҷомӣ зиндагӣ мекунад. дар ҷомеаи суннатии тоҷикистон ва бахусус дар деҳа ки дузандагиро кори занон мешуморанд, кор барои умарҷон душвор буд, вале ноумед нашуд ва диди мардумро тағйир дод. моро мегуфтанд ки ки меян азди шумо ба и кори мисол занона не ки и зиндагӣ намега ки кори занон аст, ба хотире ки зиндагиро пеш бурдан ин суханҳоро паси сар мению аями пай кори худат меша. Не ки ман делгир намешидам, мегуфтам ҳарчи боша гуфтан гиранд, не ки ман кори худам чикор мекунам, давом медодам. соли 2009 дукони хурдеро сохт ва занону духтарони бекори деҳаро дузандагӣ ёд дод. ҳоло бархе аз онҳо соҳиби кори худ ҳастанд. ва духтаракону модароне ки дар хона бекор нишастанд, ҳар сол агар хато накунам, ҳар сол 8 нафар 9 нафар духтарчо аз ҳамин артел ёд гирифта меброянд. умарҷон нишоншо метиҳад. умарҷон мехоҳад корхонаи бузургтаре ташкил кунад, вале ба кӯмак эҳтиёҷ дорад. имконият шояд ягон мисол соҳибкорое бошанд ки даст бигиранд, мо амира метавонем ки бо васеъ кунем ки бо зиёдтар шавад. шогирди мо меоянд бисёртар яъне ки ҷо ки мо кам дорем хеле моҳҳо зиёд меистанд, баъд меянд тӯли як моҳ 2 моҳ ҳамҷа дарс мегиранд, бо мераванд дамо хонаи худшон хизмат мерасонанд вақт моилошон. дар деҳаи умарҷон мисли деҳоти дигари тоҷикистон аксари занону духтарон бекоранд. ӯ аз он мефахрад ки андаке ҳам бошад бекориро дар деҳааш кам кардааст. картошкакориро сар менем. ӯ дар баробари дузандаи хуб будан кишоварзи хуб ҳам ҳаст ва барои таъмини хонаводаи 4 нафариаш деҳқонӣ мекунад. маҳмудҷон раҳматзода, озодӣ, вилояти хатлон. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред.